دل به این دنیا مبند، دنیای فانی بگذرد. نوبتی پیری چو آید، نوجوانی بگذرد. کفت و بازوی تو داری ای جوان پهلوان، کفت و بازویت بماند پهلوانی بگذرد. ای که داری زور و بازی در جهانی نامدار، زوری تو هم آخر آید پهلوانی بگذرد. اسب تازی ها که داری ای جوانی شهسوار، اسب تازی ها بماند شهسواری بگذرد. باغ و میدان تو داری ای جوانی باغبان، باغ و میدانت بماند باغبانی بگذرد. گر روی شهری غریبی هرچی آید بر سرت، هرچی آید بر سری فرزند آدم بگذرد. این سرای و ملک و منزل را اجل ویران نکن، محنت 100 ساله ات در یک تماشا بگذرد. این اجل همچو پل است جان های چون کاروان، ناگهان بین زان پل کاروان بگذرد. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. ман шукронаи худосозам хубам, кӯдаконам шукронаи худосозан хубанд. хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. мо дар инҷа касоне ки нав ба канали мо обуна шидаед, мо дар инҷа влогҳо мепартоем, ресептҳои нав ба нав мепартоем. касоне ки намедонанд, хуш омадед одамои навомадагӣ. ва ма дар инҷа имрӯз мехоҳам як шаурма кунам баҳри шумо дӯстони азиз, як ҷоя бо шумо, ҳавасҳои шумо ҳам биёяд бихезед ба аҳли оилатон шаурма бипазед. ма рости гап шаурмаро када нишидум, гӯшта реза мекунам, жарид мекунам. бисёр одамо ҳамута жарид мекунам ба реза мекунанд, лекин ма реза мекунам ба жарид мекунам. инам хеле хай дӯстони азиз, барои чӣ ки исношам ҳама ҷояш хрустяши хушрӯшава мегӯм, барои мо реза мекунам, баъд жарид мекунам. гӯшта рости намак кадагиам нестам, харидам, яхош об шид, шуштум шаҳу. инам инҷа баъд хостам бо шумо суҳбат карда ҳамин чиёра гӯштора майда кунам, маҳсулотора майда кунаму бо шумо ҳамсуҳбат шуда. дӯстони азиз, раҳмат ки дастгирӣ мекунед, комментарияда гапҳои бениҳоят хуб менависед. аз ҳаматон миннатдорам. як кас дина нависа буд чи хел воқеа апаҷон ман нафаҳмидам, ҳаму одамое ки моро фурӯхтан бигем омада моро штраф кардан барои пухтупазмо, ҳаму воқеа амрӯз ман заварной крем кадиста будам, амрӯзя ва ё омадагӣ. инам хеле хай дӯстони азиз, бо чанд каси дига пурсид чӣ кор кардед? Масъала тамом пӯшида шуд, ҳал шуд. намедонам агар бо шаварма биё наган рафта ҳал када омад. як бора ки рафта агар ки бо биё ки гуфтам бо мера хай мо ягон кори чӣ накарда бошем, хай якум даф чӣ хеле ки меган омадан, хаям хеле штраф дора, хеле гуфта нависта рафтам. ҳеҷ гап не, мегзарад. ҳамин ёзи шеъре ки хондам ҳамаш дар ҳамин бораи дунё ҳамаш мегзарад. барои ҳамон зиқ нашавед, кадоме ки моро фикр мекунад зиқ мешавад. фикр накунед зиқ нашавед. иншоалло ки ризқи моро ҳам худо додагиай, а якҷо не а якҷо омадан мегирад. аз худои таоло ҳама чиро мехоҳем, аз ӯ бандое ки моро пешпо метиҳанд ҳаво не. инам хеле хай дӯстони азиз, бо чӣ савол буд? ҳамин вақте чӣ карданда моро ҷавоб метим, мегӯм ягон саволои додагира хеле чида айда комментария ҷавоб доданда ба фикри ман дар видео ҷавоби дигаронам мумкин дар саршон ҳамун саволо бошад, доданда шарм медоранд ё ки дилшон намешавад. барои ҳамон дар инҷа ҷавоб будем ки ҳама буфаҳма нақстар мешавад. инам хеле хай дӯстони азиз, кадомед ки барои динанги видеои ма партофтум барои модар падар, кадомед ки хай зиқ шидед, узр вай дина шавҳари ман чӣ хеле ки гуфтум сари хок рафтагӣ буд, худо раҳмат куна гузаштагиёра. рафта буд як зиёрат карда омадак, хеле шида буд, мерам гуфтиста буд. барои ҳамон дина дар ҳамун насиб тақдир будай
Дина рафта зиёрат карда омад. Лекин маззаи худаш нест. Шаварма ози сулфаи сахт гирифтаиша. Дина боли чени гирифта буд. Укол кардестем. Ба ҷои чӣ шава? Ами Дина шав сулфа хобкунӣ намондаиша. Насиб боша иншаллоҳ. Фаризара аллака як мебошид. Рӯзи душанбе ваям больница мебарем. Я бор дигар ин чӣ мекунем? ӯзи мекунемш ҷигарша. Идем хеле дӯстони азиз, реза мекунам. Камтарак соевый соус, камтарак ай переправа для курица мекунам. Мемонемша намак хурда беста. Баъд як 15-20 минут баъд бирён мекунамша. Ису боша анамо маҳсулотое ки ба мо лозимае. Бодринг, помидор ва укроп гирифтам. Дӯстони азиз, дар дурунаш капуст бояд буд озиву, лекин ман капуст намеандозам. Чӣ меандозам? Салати сабзигӣ. Бениҳоят салати сабзигиро дӯст медорам кӯдако. Барои мо дар ҷои капуст салати сабзигӣ мендозам. Ҳам барои хӯрданашон хай бихӯранд. Салати капуста ҳамун хел тоқа дӯст медоранд, салатша дӯст намедоранд. Тоқа бихӯранд дӯст медоранд, дар хӯрокам дӯст намедоранд. Лекин инам хеле хом бихӯранд дӯст медоранд кӯдакои мо. Барои мо салати сабзигӣ гирифтагиам. Насиб иншаллоҳ ибегаҳ барои хӯроки ак хостам ки камтарагам хеле як шаурмачаву як таги шаурмаво, баъд камтарак картофел фри кунам чун. Инам хеле дӯстони азиз, ҳам соевый соус кардам, ҳам намак кардам. Места мариновад шида бугем. Бирён кардам ба маззаи хушук мешавад. Инаҷа ма ина хеле лавашо харидагим. Ирӯз ҳамо чӣ рафта будам? Аз декор рафта будам. Барои яду чӣ дар кор буд хариданӣ рафтам. Баъд я борага сад баргувардем ин территорияи мода нестаем хеле лаваша. Баъд амо аз декор гуфт ки кадом подписчики мо рафтай амо ҳодисае шидагӣ. Ваям хабардор кардем мега ки шуморо иштирок кардам. Ҳам хеле гуфтестай. Гуфтам хайҳо вай гузашт гуфтам. Ваям хабардор шуда зиқ шуда пурсидестай занака ки нағзад. Дӯстони азиз, кадомед ки дами душанбе рафта амо апа харидорӣ кунед, ҳама чиза арзон метия. Ами айноми бо канали мо бугед амо видео кардагиям. Ҳамо арзон як баробар мода арзон метия ҳар дафъа. Ҳама чизо дорав. Чӣ хеле ки ма чӣ кардагиам, кадоме ки пухтупаз мекунад и Тоҷикистонда ба фикр ман занакҳо ҳозир пухтупаза ёд гирифтагиан, ҳама метонанд. Хай чӣ хеле ки шумо медонед барои чӣ шаурма ним хеле дарозак реза мекунем, хеле дарозрӯя. Хай дӯстони азиз, ҳамаша реза кардам хушроак бо нишон метам. Ҳами лаваша гирифтанамда, ҳами хаша успед кардемда, тамом шуд. Ами дар ду ҷо мефурӯшанд ҳамун садбарга. Чӣ хеле ки хай бисёриё мумкин надонем, бисёриё медонанд. Мо дар Садбарг зиндагӣ кардагӣ будем қариб 1 сол. Уҷаро нав хушрӯя гирифтем, бо иҷо омадем. Иҷарам хай шукр ҳамаша ёд гирифтем, раҳору ҳама чиро, лекин уҷода омӯхта шидагӣ будем. Бугем аям Қурғон рост ҳамуҷо ки омадагӣ будем, уҷо омӯхта шидагӣ будем. Нем хеле хай ҳамаша реза карда шидам, бо нишон метавам. Дӯстони азиз, дӯстони азизи меҳрубон, нем хеле маҳсулотҳоро реза кардам. Пиёзам истифода мебарем. Дар иҷа қитима хай сония ёрдам кардеста. Картофел фриро сония мекунам, ман шаурмара. Дӯстони азизи меҳрубон, гӯшта жарид кардестам. Ман намедонам барои чӣ нами гӯшт каф мекунад. Гӯшти мурғам боша, гӯшти говам боша каф мекунад. Алово паст боша ё ки барои ягон овпов дора лишни, барои мо намедонам. Инам хеле хай жарид кардестам. Қариб ки тайёр шуда, хеле сирхак нашуда, ёзи тайёр шуда. Хай гӯшти мурғ да сафеда мои сирха ки хушрӯ шава, хай ба мебардорам шавам, лекин қариб тайёр шуда. Дар иҷа боша отдельно дар газ картошкаро бирён мекунем. Чӣ мепазе? Гӯшт, ати картошка, ати сабзи, ати ив. Ати не, қатӣ. Қатӣ. Дӯстони азиз, инамҷо Фариза омада дар пешман буд касай. Инами фақат гӯдак гӯшнай.
не ки магар ами авқот тайёр шуд як намиян нолаи роҳ намегира мега очма сер шидам чӣ кор кунем амиро ки бухӯре қа то бегаҳа бозӣ мекунам гӯш намонсам не ки як чӣ метиша ами як даҳан мехӯра тамом оча ма сер шидам дида намехӯрам мега бо чӣ кор кунем амиро укол кунем балниса бубарем чӣ кор кунем бинависед шумо дӯстони азизу меҳрубон инҷо овози газаи аҳамият натиҳед инаи пухта гирифта меша сочняки хушруаб омадай мулоимаки болош бигем қоқаки сирхаки хушру дурунаш сочняк анаку сар мекунем дӯстони азизу меҳрубон аку чӣ кор мекунем мо инҷо тайёр кардем аллакай чира кетчупа қайти майонез як ҷоя кардем мешакум хушруак ногуфта намонад мо 6 нафарем 6та тайёр мекунам ҳамада як хел тайёр мекунам фақат ки кӯдакҳои майдада чӣ намеандозам чӣ меган пиёз 2та майдакда пиёз намеандозам инам хеле камтарак гӯшт камтарака бисёртарака гӯшт гӯшт ки дохтем баъд салатоша меандозем хай пиёз дозем бо хубтарайда пиёзи сурх хеле фоидаоварай чӣ хеле ки медонем пиёз помидор бодиринг нем хеле хай меандозам амаша папарятка хау чапа меша роста меша уштаҳмият наметием барое ки хай мо профессионал нестем бо хеле гирифта туғри мекунем мо уқали чиам надорем лошкаву вилкаву уқаликати намемонам барои худмона ба дастам тайёр мекунам ба маззак меша барои кӯдакома мехӯрам нем хеле ки кардем майни хеле аделна дар мешоб чӣ гирифтагиам амура иқай дига гирифтагиам баъд болош ина хеле мечошум шурӯъ кардам нағзакак баъд мепечонам меша хаяр кас ҳар хел мепечонаву ман хел мепечонам во ягон кас дар комментария ҳар гапҳои чӣ қабеҳ пабеҳ нанависед хайнам хеле чӣ толстӣ хушрӯъ меояда чӣ дорак маҳсулоташ пурра баъд ира дар сковородка як бор ҷӯш мекунам ҳози ҳамашам хеле мепечонам бо нишон метиҳам ба дӯстони азиз дӯстони азиз ина ма ҳози яташ мепечонам ку бибинем метонам ё не ранги ма мепечонам агар безебам омад хушрӯъам омад яхта худат мехӯри меша барои чӣ ки безеба фақат ё ма мехӯрам ё папаш гап нест мо мехӯрем безеб омад неки иншалло ки хушрӯъ меояд барое ки чандборо мо ҳардумон кардагием ин шаурма ту намедонӣ айсара гуфтам шаурма маъваш омада мега чия пиёз не туда пиёз намендозӣ дида дӯстони азиз ранги ма кадестай барое ки мара дида каданма нем ранги ма нахри мерезона мечакона кам да қариба ёдаш бироям дӯстони азиз пага ё дар каналшон як видео мепартоянд дуромада ҳатман тамошо кунед видео мепартояда амҷошам диққат
ана молодец умница анака анака шумо баҳо бидед аймада яи хушро омад дидеда умница дидед нем хеле хай дӯстони азиз ҳамаша мепечони мардумонака ята и ятама дӯстони азизу меҳрубон ина шаурмора мондам неша сония кадагия бисёртар духта аймада неша макадагим чӣ мекунем ҳамхелия мемонам и тараф шояд 2 минут и тараф шояд 2 минут то метим тайёр мешавад бо нишон метим то нахай дӯстони азизи меҳрубон нами хелхай шаурмо тайёр шид ма гудакода додам ина картофел фримонам тайёр шид бугем ба мазаки хушбак ира метем бубаран фақат нами шаурмара ма мебурам нишон метем дурун шаку чӣ хеле омадай баъд ман мерам қатишон мешинам мехӯрам хеле сочный почный вкуснотищи омадай да сочный омадай дӯстони азиз бениҳоят бамазза дар ҳаминҷо бошад видеоро ба поён мерасонем то видеои оянда дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдори алияки мо ва шумо бошад хайр дӯстони азиз